хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдо роҳи ҳалро меёбанд. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. Бо соф савдо бошед. Доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Як видеои нав пешкаши ҳамаи тамошобинон мегардонем. Дар ин видео дар мавзӯи парвозҳо ё ки нархи билетҳо суҳбат мегзаронем, чунки ба мо чандин нафарон саволҳо пешниҳод карданд ки оё билетҳо фурӯхта мешавад дар анаҳамин рейсҳо ё ин ки не, ва шахсоне ки пештар билет харидорӣ карда буданд ба анаҳамон билет ба ҷумҳурии Тоҷикистон омада метавонанд ё ин ки не. Ҳозир мо дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем, ба шумо мефаҳмонем ки бояд чӣ кор кунӣ ба анаҳамин рейсҳо дохил шавӣ ва номнавис кунӣ, мақсад ба ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шавӣ. Пеш аз барномаро шурӯъ кардан ба шумо хотиррасон мекунем ки дар канали мо обуна шавен ва аз ҳама ҳуқуқу ӯҳдадориҳои шаҳрвандон, аз ҳама қонунҳо, аз ҳама хабарҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бохабар мешавен. Инак ҳозир шурӯъ мекунем. аз аввалан киҳо аввалан ба ҷумҳурии Тоҷикистон омада метавонанд бо анаҳамин рейсҳои чартерӣ аз тарафи ҷумҳурии Тоҷикистон. Яъне ки мо қайд карда будем аз 25 анаҳамин моҳ рейсҳои чартерӣ мешава ба Федератсияи Россия ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистона ба ватан меоранд. Яъне дар ин рейсҳо аввалан киҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омада метавонанд. Ҳозир мо ба шумо мефаҳмонем бародарои азиз. Аввалан бар ин рейсҳо ҳар яки ҳамун шаҳрвандора боис меояд ки ба сафоратхона рафта хичона номнавис кунанд. Яъне дар сафи аввал бигирем, агар дохил мешаванд шахсони беморон, занон бо кӯдакони хурдсол, донишҷӯён ва инчунин шахсоне ки ба сафари хизматӣ ба Федератсияи Русия рафта буданд, бо сабаби маҳкам шудани границаҳо, манъ шудани парвозҳо дигар баргашта натавонистанд. Яъне ки пеш аз ҳама беморон, занон бо кӯдакони хурдсол, пиронсолон ва шахсоне ки ба сабаби сафари хизматӣ рафта буданд ва инчунин донишҷӯён. Анаҳамин шахсон метавонанд дар аввал хичона номнавис кунанд ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон бо тавассути анаҳамин рейсҳои Somon Air ва Tajik Air оварда шаванд. Шахсоне ки ба мо савол медоданд ки бо билетҳои пештара оё омода ба ҷумҳурии Тоҷикистон метавонем ё ин ки на, шахсоне ки агар аз ширкати Somon Air ва Tajik Air билетҳои пештарарам дошта бошанд, ҳамон нафарон метавонанд ба ҳамун билетҳои пештарашон ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёянд. Ва агар шахсое ки ба дигар ширкатҳо билет харидорӣ карда бошанд, ӯ шахсиятҳо мутаассифона наметавонанд ба билетҳои пештарашон ба ҷумҳурии Тоҷикистон омада. Ва ба шумо боз хотиррасон мекунем ки шумо бояд ба сафоратхона муроҷиат кунед. Ба сафоратхона муроҷиат кунед, шуморо номнавис кунанд ва дар ҳолати пур шудани рӯйхат аз сафоратхона намояндаҳош ба шумо занг мезананд ва барои харидорӣ кардани билет шуморо огоҳӣ мекунанд 1 рӯз ё 2 рӯз пешакӣ. Ва боз савол медоданд ки оё ройгон мебиёранд ё ин ки не. мутаассифона ройгон оварда намешаванд шаҳрвандон. вақте ки хитона номнавис мекунен барои харидорӣ кардани билет, баъдан ба шумо занг мезананд, дар тамос мешаванд ва шумо мерен билет харидорӣ мекунед. ва дар мавзӯи фурӯхтани билет суммаш дар уҷа омадагӣ нест ки чанд сомон. Чандин нафаро харидорӣ карданд, мо ба ваё ҳамсуҳбат шудем. як хелеш мақсад гуфт мо 300 евро харидорӣ кардем, як хелеш гуфт 200 евро харидорӣ кардем, як хелеш то 400 еврора гуфтанд мо билет харидорӣ кардем. ба ҳамин хотир мо аз пеши худмон гуфта наметавонем ки ҳамун билетҳо чанд суманд. ҳар нафаре ки аз шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданиен ба сафоратхона муроҷиат кунед, шуморо номнавис мекунанд. дар ҳолати пур шудани анаҳамон рӯйхат ба шумо барои харидани билет занг мезананд ва хичон мегӯянд ки биёен билет кай бихарен ва аз куҷо бихарен. аз пеши хитон аз ягон ширкати дигар билет нахарен ки то анаҳамин Somon Air ва Tajik Air ҳамун шаҳрвандора меёра. дар охири барнома як чиз дигара қайд карданем. ягон савол дошта бошен дар инстаграми ма инамиҷа да подписатсия кунен, номуш биромад, саволотуна пешкаш бикунен ё ки дар рақамҳои Viber 501 33 86 33 саволотуна ба ма равон кунен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд.